15 феврал дар деҳаи парчаруди ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Ёвон мусобиқаи гӯштини миллӣ дар ҳузури беш аз 10,000 мухлис ва ҳаводорони варзиш дар сатҳи баланд баргузор гардид. Дар он паҳлавонони шинохтаи тоҷик Ғазалшоҳӣ Давлатшӯ Абубакр Якубир, Наби Нуралӣ, Хурсанқул Куганов, Холмуҳаммад Холов, Ҷумахон Ёрматов, Музаммир Каримзода ва дигарон маҳорати баланд нишон доданд. мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ ин навбат даҳҳо паҳлавонони номоварро аз дохилу хориҷи кишвар дар ноҳияи Ёвон ба ҳам овард. Лозим ба зикр аст, ки барои ташкил ва гузарондани чунин мусобиқаҳо дар баробари мақомоти маҳал соҳибкорон низ ҳавасманд ва аз худ ташаббус нишон дода кӯшиш мекунанд, ки паҳлавононро аз нигоҳи моддӣ дастгирӣ намоянд ва рӯҳбаланд созанд. Инак чунин сабқати зебо дар ҷамоати деҳоти обшорони ноҳияи Ёвон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Ёвон ва соҳибкорони маҳаллӣ бо иштироки паҳлавонони дохилу хориҷи кишвар баргузор шуд. Қабл аз нерӯозмоиҳо роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Ёвон суханронӣ намуда зикр доштанд, ки гӯштини миллӣ аз бозиҳои варзишии сирф мардумӣ аст, ки миёни сокинон маҳбубияти хос дошта, аз давраҳои дури таърихӣ дӯстдорони ин намуди варзиш бештар дар талу теппаҳо макони мувофиқу мусоидеро интихоб намуда сабқати ҷолиби гӯштингириро миёни паҳлавонон доир мекарданд. Сипас рақобатҳо миёни паҳлавонони Навраз доир шуд. Дар байни беш аз 200 паҳлавонони Навраз аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат Усмон Толибов аз ноҳияи Ховалинг тавонист ба ҳарифони худ ғолиб гардад. Дар мусобиқаи имрӯза Усмон паҳлавони Навраз ба 5 ҳарифи худ дастболо гашт ва соҳиби тӯҳфаҳо гардид. Яке аз роҳҳои ҷалби бештари паҳлавонон таъсиси даҳҳо тӯҳфаҳои гаронарзиш ба хусус нақлиёти сабукрав ҳари як паҳлавонро водор мекунад барои ғолибият талош варзад ва аз чунин тӯҳфаҳои арзишманд, ки соҳибкорони боҳимат пешкаш мекунанд, бенасиб намонад. Аз ҷониби дигар пирӯзиро шарафёб шуданд дар чунин мусобиқа, ки бо кафкӯбию ҷонибдории мухлисони сершумор баргузор мегардад, шуруъ шавқи паҳлавононро ба миён мероад ва ҳар як бо нерӯи тоза мехоҳад ғолиб ояд. дар воқеъ баъд аз мақоми байналмилалӣ касб намудани гӯштингирӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон чунин мусобиқаҳои сатҳи баланд гузаронида мешавад ва дар баробари паҳлавонони кишвари мо ҳамчунин паҳлавонон аз ҷумҳуриҳои Узбекистон, Эрон, Қирғизистон ширкат менамоянд. дар ин мусобиқа сокинон ва мухлисони гӯштин бештар хостгори он буданд, ки Ғазалшоҳи Давлатшоҳ бо ҳамроҳи Абубакри Акобир паҳлавонон барои шоҳҷоиза автомашина дар рақобат шаванд. дар рақобати байни ду паҳлавони шинохта, ки 20 дақиқа давом кард, касе ғолиб нагардид. барои шоҳҷоизаи дуюм бошад Икром паҳлавон бо паҳлавони хуросонӣ Муҳаммад паҳлавон дар рақобат шуданд. дар ин нерӯозмоӣ Икром паҳлавон соҳиби маблағи пулии шоҳҷоизаи дуюм шуд. дар мусобиқаи имрӯза беҳтарин паҳлавонон Хурсан Куганов Холпаҳлавон дар баробари шоҳҷоизаҳо барои ба даст овардани тӯҳфаҳои арзишманд, аспу уштур ва дигар тӯҳфаҳо миёни ҳам рақобат намуданд. тибқи иттилоъ додашуда баргузории чунин мусобиқаҳо дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Ёвон дар назар аст.